ассалому алайкум тамошобинони азиз бинандагони муҳтарам, барномаи навбатии адаби мусиқӣ маданӣ маърифии Шоми Самарқандро оғоз мекунем. Мо расида омадем ба маҳаллаи Хоҷағулон ба хонадони Шамсиева Файзинисо бибиҷон ки он кас мана имрӯз дар иҳотаи набера эвара чевараҳояшон баҳори зеборо пешвоз мегиранд. Дар паҳлӯи бибиҷон Гулбаҳор Шамсиева истоданд. Гулбаҳорой ҳам бо навистани шеърҳо шуғл меварзад ва имрӯз барои табрик кардан бо фасли баҳор бибиҷонашон бо як шеър омадаанд. Дар кадом мактаб мехонед? Ман 47 мактаба мехонам. Мана якум маълима Фозилова Мунаввар. Ба он кас ба раҳмат мегӯям, чунки он кас мана якум синфам ба навистана хатама хушрӯ кардана ёд додагӣ. Ман то ҳамин 4 сол дарс додагӣ бошам, 5 сол ба ман ба Ғафурова Холида Холмуродовна дарс дода мебиён. Он кас баям калон раҳмат. Ман ҳозир ва пеши он ман эварешоман. Он кас ман ба дӯзандагӣ, пазандагӣ, озодагӣ ёд додагӣ, ҳамеша озода шаведон, халқатон ба дар кор шаведон, дар кори инсон шаведон кута мон ба фақат ёд метиҳанд. Ман он каса табрик кардана барош худам ва шеър навистам. Шумо худатон шеър нависта метонед? Ҳа, ахудам мубурорам ва қизиқем биёдагар ахудам шеърҳо бурорда китоб хонда мешинам. Шумо эҷод карданро дӯст медоред? Дар бораи ватан, модар, онаҷон шеърҳо навиштаед? Ҳа, ҳозир ман онаҷонам барошон шеър хонда метиҳам. Бувиҷоnim, бувиҷон, меҳрубоnim, бувиҷон. Sizni yaxshi ko'raman, qadrdonim, buvijон. Ertak aytib berasiz, erkalaysiz, suyasiz. Bolajonlarim deya quchoq ochib kutasiz. Omon bo'lsin boshingiz, baxtimizga buvijón. Sog' bo'ling siz har qachon. So'zingiz boldir dona, duogo'yim buvijón. Qadrdonim, buvijón. Sizga o'xshashni orzu qilamiz har qachon. Ташаккур Гулбаҳорой, мо ба шумо муваффақият металабем. Бибиҷон, мана бинед ки мо як давру замони тинҷӣ, сери пурӣ ба зиндагӣ кайсем. Дар ҳамин бора шумо чӣ гуфта метавонед? Давраҳое ки шумо мехе хурд будед, давру замон дигар буда? Он вақт дигар буд, ҳама ҷангу баю буд. ҳеҷ интернет надидем. ҳамин қариб бо раҳак шуда, ҳамин одамо бо нағзи кардан, бачаҳо хононанд, илм кунанд, ҳама ҳунардоз шавад. шумо худатон мо фаҳмидем ки бо дӯзандагӣ машғул будед. Якадам. дӯстони азиз, биёед набошад мо якҷо бо бибиҷон ба хона даромада бинем ки бибиҷон имрӯз ҳам ягон чиз медӯзанд ё ин ки не, мо меҳмони хонадонашон мешавем. рафтем. баъди ба хона даромадан мо ҳама якҷоя назди асбоби махсуси дӯзандагӣ нишастем ва Файзинисо бибиҷон моро бо худ даъват намуданд. мана ҳаминтар Файзинисо биби то ба ҳанӯз ҳам бо дӯхтани сару либосҳо куттаҳои зебо машғул ҳастанд. Бибиҷон, ҳозир шумо чӣ дӯхта истодаед? Куттаи духтароя ҳамон тои мишакҳои аниза медӯхтам. пеш мошиначи обо набуд. ҳамин ман кор кар рафтам, мана ин келином, невараҳом ҳамеш мошиначи ёд додагӣ. дӯзандагӣ аз синни хурдсолӣ? аёшаи дӯзандагӣ буд. бурук медӯхтам, ҳама коро мекардам. ана ҳамин бачем калхозба кор мекардам, ҳам зимина будам. ана бо ин дӯзандагӣ ман ин ҳафта келина овардем, дута духтара бурардем. ана ҳамин дӯзандагӣ вая апуштааст. ана келин неваро ҳамеш ёд гирифтагӣ. ҳамин кора мекунад. фасли баҳорро нағз мебинам, гулзорроя нағз мебинам, оботия нағз мебинам. илоҳим ҳама ҳамин баҳор барин шода шува гардад. илоҳим ҳамотона меҳнататон роҳат шавад. меҳнат кунед, апуштад мебинед. Файзинисо биби зиёда аз 40 сол дар калхози гулистони шаҳри Самарқанд меҳнат намуда, бо шавҳарашон иштирокчии ҷанги дуюми ҷаҳонӣ Эргашбобо Маҳмудов 9 нафар фарзандонро тарбият дода ба воя расониданд. ҳоло бошад бо фарзандон ва набераҳову арӯс наберагонашон гашти пирӣ меронанд. шумо кай ҳамин даргоҳ ба келин арӯз шуда омадед? ман 3 сол шуд дар ин хонадон келин шуда омадагем. ба ман омадам ҳамин онамлоҷонам мо ба дӯзандагия, ахлоқ, одоби, ҳамин ҳастӣ нести ҳама чиз ба худо ба шукр бачо ба нақс тарбиятетон, нақс хизмат кунетон, модарӯз
муамака хизматаша кунетон ҳеҷ касба ҳеҷ ганда назанетон гапи ганда гуфта мон ба ёд дода омадагӣ худо ба шукр мон каса пешашон ба омдаи манам масалан манам дӯзандагӣ метунам бо пешин касба омда қалпоқча куто костюмо камзуло дӯхтана ёд гифтем аз мон фақат ёд метиҳанд ёд гиретон келино ҳеҷ вақт хунар бехунар вай намешуд гуфта хор намешуд дасташ ба одама ҳунараш бошад мегӯн ҳама вақт файзу барака ҳаст худо ба шукр мекунем ҳамин кас саримон ба будагишон ба илоҳим 100 сола шавану ҳама вақт ҳамхел рӯзи хурсандӣ апишти ҳаминако дида гардем. баъди каме ошно гаштан бо фаъолияти дӯзандагии биби бо набераҳо мо дар атрофи деги таоми баҳорӣ суманак ҷамъ гаштем, зеро тавре Файзинисо биби дар боло қайд намуданд фасли дӯстдоштатаринашон фасли баҳор буда ҳамеша дар чунин рӯзҳо фарзандон, набераҳо, эвараҳо ва чевараҳоро дар хонадонашон ҷамъ намуда хурсандиҳо ташкил мекунанд. دیدی بخانه وای بخانه بگو یارت سلام میرسانه دعای من همین باشه شب و روز خداوندم تو را بر من رسانه وای رسانه آدمی که مهنت میکند راحتش البته میبیند بچه شما هنم همین روز بر رساند هم موتند мегӯянд ки агар оғози солро бо ана ҳамин гуна хурсандӣ бо дегҳои сумалак пешвоз гирем тамоми сол кайфияти аъло саломатӣ тинҷию бурдборӣ ба оила ба хонаводаи мо ба мамлакат ҳамроҳ мешавад. мо ҳам ана ҳамин гуна кайфияти хубу хушӣ идонаро ба шумоён металабем ва ният мекунем ки мамлакатамо тинҷ бошад, хонадонҳо серву пуррӣ ва бибиҷонҳо бар сари фарзандон сиҳату саломат бошанд. масъулият, меҳнатдӯстӣ, самимият, инсондӯстӣ ва ватанпарварӣ аз фазилатҳои ҳамидаи Файзинисо Шамсиева буда ин хислатҳоро низ ба ҷигарбандонашон омӯзонида меоянд. боз як баҳор, баҳори зиндагии момоҷонро дар иҳотаи набирагону фарзандону эвараҳо пешвоз гирифт. ини суҳбат модарҷони мунис гуфтанд ки ҳаётро, ин ватани ободу зеборо, Самарқанди кӯҳанро, сарзамини Ӯзбекистони ҷонаҷонро хело ҳам дӯст медоранд ва ҳарчи ҷон дар рамақ доранд баҳри гулгулшукуфонии он дар ҳама ҷо меҳнат карда фарзандонро ба роҳи дурусти ҳаёт ҳидоят менамоянд. дар мамлакати мо диққату эътибор ба пирони барнодил, таҷрибаи ҳаётии онҳо аҳамияти махсус дода шуда дар ҳар кор бузургон сарвару пешбарӣ доранд. аз ин рӯ дирӯз фармоиши раисҷумҳурии Ӯзбекистон оид ба рағбатнокгардонии иштирокчиёни ҷанги дуюми ҷаҳонӣ дар солҳои 1941-45 ва оқибгоҳи фронт дарҷ гардид. дар он гуфта мешавад ки ба ҳар як иштирокчии ҷанги дуюми ҷаҳонии солҳои 1941-45 онҳое ки дар оқибгоҳ ҷонбозӣ нишон додаанд ба маблағи 2 миллион сум пул дода мешавад. Файзинисо биби Шамсиева низ аз шунидани ин хабар хеле хурсанд гашта ба ҳукумату давлати ҷумҳурии Ӯзбекистон ва шахсан ба раисҷумҳури Ӯзбекистон миннатдории беинтиҳои худро баён карданд. шукронаҳо гуфтанд ки ба чунин рӯзҳои сериву пуррӣ, ободонӣ, хушиву хуррамӣ ва тинҷиву амният расидаанд. мо мегӯем бигзор ҳамеша дуои неки пирони барнодил иҷобат гарданд. мамлакатамон гулгул шукуфон гашта ҳамеша дар арсаи байналхалқӣ ҷои худро дошта бошад.